Бардор азиз, ана уже ин видео дар бораи имина нархҳои телефонҳо ва нархҳои аксессуарҳои магазини Realphone мешавад. Видеоро баъд диққат гӯшен, нархҳои ҳамаи телефонҳоро гапто мезанем, ҳамаи моделҳоро нархҳошон нишонтон метиҳем ва аксессуарҳоро инҷа худо хоҳад нишонтон метиҳем ва бардоре ки меен ки мисол нарх наворо мо якҷо фаҳмидан мумкин аст, нархҳотон иваз шудаш мумкин аст, иваз масалан нархҳои нав якҷо фаҳмидан мумкин, нархҳои нав шумо метавонед ки дар телеграм канали мо дурен обуна шавен, дар амуҷа фаҳмидан мумкин Realphone Москва гуфтани телеграм канал дорем. Дар амуҷа мо нархҳои нав тез партофта местем ва телефонҳои нав ки омад мо амуҷа мепартоем мемонем бош касое ки агар ки тез нархҳои телеграм телефонҳоро фаҳмидан хоҳад ё ки рӯи моделаш метавонед ки дар телеграм канал мо обуна шавен, дар амуҷа нархҳои актуалӣ фаҳмидан мумкин аст. Дар телеграм номи телеграм канал мо бошад Realphone Москва. нархи телефонҳоро ҳозир ҳамаша як ба як бо шумо гуфта мегзарам. Баъд диққат видеоро гӯш кунед, нархҳои ҳар якша гапто мезанам. Бародари азиз, мисол пешак ки интернет сондан видеоро ва хушрӯ тамошо кунед, нархша гуфта мегзарамтон. Агар ки заказ кардан хоҳен, рақамо барои муроҷиат дар рӯи экран, ҳамин рақами WhatsApp да муроҷиат кунед, WhatsApp бошда, оператор шумо да оперативно ҷавоб метиҳад ва бародаре ки агар ки мегӯянд ки мисол мо занг мезанем, намин бардорен, бародари азиз, вақте ки шумо занг мезанед, оператор нигоҳ кунед, инҷа дута телефон дар дасташ оператори карда. Иша ҷавоб десе, одно время успеҳ намекунад. Так что WhatsApp да нависен, саволтон битиҳен, ҳаракат мекунем ки мо шуморо занг занем ё ки агар ки занг занем, телефон аввал холи боша, ҳатман телефони шумо мебардорем. ва магазини мо бардорем аз соати 10 саҳар то соати 10 бегара кор мекунад, ҳама рӯза. Бемаҳол занг заданатон мумкин аст. Я шами саҳар соати 7 саҳар занг зада. Ай хоб маро бедор кард, фаҳмидӣ? Соати 7 саҳар. Намедонам, вай брат хоб надора. Хай, гараж 10 то 12 сан пени ман зури бад мешавад. Вале ки телефон бисёр вақт дар магазин мемонад, ба ҳамин хотир. Хоб боз боша ки худо хоҳад дар бораи нархҳои телефон гапто мезанам, дарши рафтем. Биём телефон гиром и дарши нархҳои телефон хай шиносно мекунам, бардорез нигоҳ кунед. Ҷа се витринай. Дар ҳар як витрина бошад. Телефонҳо мондаги, ҳамаи телефонҳо метавонед бинен, масалан проектка кунед, баъд гирен равенаш ва телефони ҳама буҷети мон дар инҷа магазин мо. Ҳозир телефони A3 аст, 7000 рубл. 64 гигабайт, свети сабз, сиёҳуш ва кабутуш аст. Ҷада мисол бо кабутуш аст, бо сиёҳуш. Мисол ай свети 64 тагаш, яъне ки ду свет фақат аст, сиёҳ ва сабз. 64 7000 рубли, яъне ниёш бошад 8500 рубли, 128 гигабайт. Samsung A15 аст, бардор азиз, 15000, 8500 рубл. 15000 рубл, 128 18000 рубл, 256 ва Samsung A14. Касе ки мисол A15 харидорӣ кардан намехоҳад, масалан хурбуш намерасад, метавонад ки A14 харидорӣ кунад. A14 бошад, нархош 14500 рубл, 12500, 13000 рубл сар мешавад, 14500 рубл аст. A54 27500 сар мешавад ва A54 бардори азиз 3990 рубл. Itel аст бардори азиз 128, нархаш 8000 рубл. S65 11000 рубл будаст. Realme S51 11000 рубл. Realme S53 13000 рубл. Realme S55 ин телефон 17000 рубл фурӯхтагем, ба ёдам аст. Ина нархи 15000 рубл шудааст. Redmi 10S будаст бардори 10500 рубл. Redmi 12 13000 рубл. Redmi 12 856 15000 рубл. Redmi 13S 12500 рубл, 12500 рубл, 14500 рубл, 256. Redmi Note 12 бардори азиз 14500 рубл. Redmi Note 12 14500 рубл. Redmi Note 12 Pro 4G 856 23000 рубл. Redmi Note 13 12 ба 512 гигабайт 3500 рубл. Poco X6 Pro 5G 12 ба 512 тага 35000 рубл будаст бардори азиз. Ва иҷа албатта телефонҳои Technospark Go 2024 7500 рубл 64 гигабайташ ва 128 бош 8500 рубл. Иҷа бардори аз будаст телефони Infinix 8 ба 128 11000 рубл. Infinix Hot Chi i 8 ба 256 13000 рубл. Hot Chill Pro бардори аз 15000 рубл. Infinix Note C 8 ба 256 16000 рубл. Infinix Note C Pro 20000 рубл. Свет сиёҳ ва свети зардаш будаст, голдаш, яъне ки ино беспроводной заряд мегирад. Нархошон 20000 рубли. Ва иҷа бошад Technospark 10S, нархаш 9000 рубл. Technospark 20S 9500 рубл, 4 ба 128. Technospark 20 8 ба 128 11000 рубл, 11000 рубл. Свети сафед сиёҳ
20 Spark 20 худаш нархаш 11500 рубл. Spark 20 яса 28 ба 256 13500 рубл. Spark 20 13500 рубл. Spark 20 Pro 15500 рубл ва Spark 20 Pro 33 15500 рубл. Ва болда албатта телефонои Tecno Camon 20 ҳаста бардор аз чиқар мебинед. Tecno Camon 20 15000 рубл 8 ба 256 Neo 3 батарейкашон 7000 мАч будагиош 11500 рубл 13000 рубл. Ва Power 5 игровой телефон 14000 рубл 15500 рубл будааст ва телефони кнопочный будааст нархаш 2650 рубл. Хоб бардор аз ҷа боша чихоло ҳастанд чиқар гидасен. Чихоло бардор аз ҳастанд 300 рубл 400 рубл ҳастанд. Ин ёш ҳастанд 300 рубли, ин ёш ҳастанд 400 рубли ва книжка боша 500 рубл бардор азиз. Ва болда боша қисмати болда наушникҳои беспроводной, яъне калон зарядашон 40 соат 90 соат мебурдаги наушникҳо ҳастанд, 20 соат мебурдаги наушникҳо ҳастанд ва нархошон 1100 рубл сар мешавад. Иҷа боша қисмати поёнда держатело ҳастанд барои бардорое ки мисол мошин доранд дар ҳамин Москва автозарядникҳо ҳастанд. Ина чиқар ки дестин автозарядникҳо держатело ҳастанд ки нархошон 350 рубл сар мешавад. ва ҳамин рафтан мегирад. Иҷа боша албатта чихоло барои айфонҳо ҳастанд. Айфонҳои 11 а 11 боло сар мешавад. Чихоло барои 13 14 15 ва ин тарафда боша бардора чиқар гидасен ауксо кабело. ин тарафда бошад зарядникҳои масалан кабелни қати кабелш блок қати кабелш нархошон 450 500 рубл сар мешавад. Кабело ҳастанд бардори азиз ва қисмати боло бошад кабел чанд качествоаш қати чанд намуд ва иҷа боша наушникҳои кабелни 300 рубл сар мешавад. Чанд вариантҳо қати иҷа пешниҳод шумо шудага. ин тарафда боша бардори азиз албатта повербанко, калонго, чихоло ва албатта планшетҳои детские ки мақсад шумо барои ҷиянҳоро харидорӣ мекунед. Ин планшетҳо ҳастанд 9000 рубл. Памяташ бошад 16 ба 512 гигабайташ ва албатта иҷа бошад соатҳо саридесен соатҳо ҳастанд бардори азиз ва повербанкҳо ҳастанд. Повербанкҳои калон именно барои шумо агар ки хона раҳкӣ бошед метавонед ки якта бигирен якта гирсагитон гуфт я ҳафта хонатона заряд заряд қайси проблема намешавад. ва иҷа боша автодержатело бо ҳамон хел ва иҷа мошинкҳо як бор нишон медиҳем. Мошинкҳое ки универсални ҳастанд барои падарашин бениҳоят хубанд. Ина насадкош қати ҳамаш поставка дорад. Ин хеле мошинкҳо ҳамаш насадка дорад ва ин хеле падарашин вид дорад ки нархошон 12000 рубл сар мешавад. ва албатта дар қисмати боло бошад соатҳо ҳастанд барои падарка браслет қати соат ва тасмаш қати. Қисмати боло бошад наушникҳо қати наушникҳо повербанкҳо калонкҳо. Ису бошад хай нишонтон додам уҷа алакай. ва албатта авиакасса ҳаста. Авиакасса Real Avia метавонед ки бемалол муроҷиат кунед. Ин рақамҳое ки дар рӯи экран дестем рақамҳоро муроҷиат бекунед. Авиакассир ҳатман шумода хабар метиҳад. Нафароне ки Тоҷикистон омадан мехоҳед метавонед ки ин рақамҳоро муроҷиат кунед. Билет харидорӣ карданатон мумкин аст. Ин рақамҳои авиакассаи моҳай ҳамин рақамҳо ҳама вақт официални рақамҳо мақсад. Ҳамин рақамҳоро фақат муроҷиат карданатон мумкин. Ва албатта магазини Realphone дар шаҳри Москва метро Бутурская торговый центр Зеленый ҷойгирад. Ҳамин ки айдар дур омаден дари главни дур омаден айдар просто медроед ним хел магазин атмосфера шуморо пешоз мегирад. Магазин Realphone айсонаги худаш. Ва албатта инҷа витрина барои бардорое ки мебиён ай дури магазин дур омадан намехоҳанд ай берон ҳам хел витринаҳо ҳастанд. Ин инҷа боша соатҳои падарашин барои занона касоне ки мисол падарашин занона гирифта мехоҳад соатҳо қати браслеташон 900 рубли ҳастанд. ва инҷа боша соатҳои механикӣ бардор азиз чиқар дидасед соатҳои механикӣ ҳастанд ва нархошон бошад ай 1000 рубл сар мешавад то ҳамин хел рафтан мегирад то 2500 рубл то 3000 рубл соатҳо ҳастанд. чиқар дидасед ин ҳамаш механика соат механикай ин ҳам соатҳое ки пеш дидасед ҳамаш механикай бе батарейка яъне ки ба дам додан кор мекунад. ана ин хеле наушникҳо ҳастанд бардорез бемалол соатҳо тоист бемалол муроҷиат карданатон мумкин аст. ва албатта телефонҳоро албатта дарда нишонтон додам. Агар ки заказ кардан хоҳед доставка ба ҳама шаҳрҳои Россияро дорем. Бемалол Тоҷикистон доставка мекунем. бемалол муроҷиат карданатон мумкин аст. ҳатман дар канал обунаш намонед ва худо хоҳад мо шумода чӣ кор мекунем телефонҳоро рамонтон мекунем. раҳмат барои видеоро тамошо кардагитон. То видеои навбатӣ саломат бошед. Авиакасса ҳам дорем Real Avia бемалол метавонед ки билет харидорӣ кунед ва рақамҳо барои муроҷиат кардан ана ҳамин рақамҳода муроҷиат мекунед. албатта авиакассир ҳама вақт шумода ҷавоб медиҳад. Авиакассаи Real Avia ҳама вақт дар хизмати шумо. бардоре ки дар Тоҷикистон Россия омадан ин уҷа рака вақти омадан шудааст. агар ки нависен ба дили пур шумода билетҳоро нависта метиҳад. раҳмат калом барои видеоро тамошо кардагитон.